тамошобинони азиз, имрӯз бего иншаалло ки анами видеои анами либосои арӯсӣ ва ороишот меброя. Видеода пирратар ҳамашона нархошона гуфтагиям. Марҳамат тамошо кунед, бинед, доставка дорем, нависед. Чӣ қадар интихоби васеъи ҷа ҳамаи чӣ. Диде? ҳамаи чӣ ҳастай. Ҳизаби гардано чандай? Ну нархам ҷа буд. Як бор дигар такрор кунед. 600 сомон. У видео бегатар меброя. 600. Ира ҳози мепартоем. Қоштилокати комплект 600 сомон, 250 сомони наи намуд. Чон бе қоштило, а? Без қоштило. На. Чиқа бисёр аиҷада. Анам зеби гардану, ҳамроҳи гӯшпору қоштило ҳама чиш 600 сомони. Ино сиё намесан? Металлошо назан. Металлошо назан. Ҳечи намешавад. Инора ҳамаша пирратар фаҳмондагим нархошона. Метавонед видеода тамошо кунед.